Ассалому алайкум тамошобинон ба ҳаводорони канали Либос ТВ. омади баҳор қати ҳамаи чизои баҳорӣ биромадан. ин марҳамат бибинед. Тройко 200 сомон. Тройкои спортстил. Паласашон дидем, паласашон спортстилан. Материал жатка, ҳай жатка. Жаткаи фасунаки сабкак. Ина материал иш аҷиб бутай. Санг дора, айпешакаш мебинем. Санг задаги қоидави кадаги. Тройка почаш қати. Размери чанд то чанд дорем? 46 то 50 ра ҳаст, 46 то 50 ра ҳаст. 46 то 50 фақат барои духтарако. Чанд та расветка ҳаст o'zirashda? 6 та расветка ҳастай. Ба дараҷаи оли зур фасон нарх 200 сомонӣ. 200 сомонӣ. Ин нархда беҳад арзон аст. Киса дора, айди тараф киса дора. Материали футболкаш ба дараҷаи оли зур аст. И хеле вайрон намешидаги. Маълум аст ки вайрон намешавад. 200 сомон хай чиша гап задем. Нама ай дуртар бо як бор дига мегирам. Бибинед. Нарх 200 сомонӣ барои якта. Ҳамин хел рафтаги, ҳамин чизе ки шумо иҷода мебинед. Инаи материалш чи апайо? Инаи дувойко. Дубайский шол. Инаи дубайский шол қати сохтаги дувойко ҳастанд. Размери ё то чанд ай? Я стандартный. Стандарт. Стандарт инаи то 50 то 52 пуша мешава. Ё нархи ё ҳам 200 сомон. Инами тройкоҳо қати инами дувойко нархи ҳам ё 200 сомони ҳам. Ана чизе ки инай пушта мебинед, ана ё материалшон чи ана пушта дигаги ё? Ё лиона нарх ё 250 сомон. Лион 250, размер то чанд? МС ё Туркиян ё? Ё Бишкекан. Бишкекан размери МС дошта будастанд. Ҳамин хел омадаги ин тараф ё 200 сомонӣ. Нархи 200 сомон. Ана ё ҳастанд ё 250 сомон. Белмандои Туркиян ё белмандора медонед турки. Нархи ё размершон чанд? 250 нархшон? То 56 пуша метавонед ки инаи дувойкора. То 52 то 56 ай 46 то 56 инаи белмандо. Инаи болода ҳастанд ё 200 сомон. Ё 200 сомон ҳастанд. Ё хайр распродан шидаги аст. Ё 250 будан, ҳозир 200 сомон лове. Размери ё чанданд? Стандарт. То размери 52 пуша метавонед ки айна ё занг бизанем бигирем. Ё ҳам дувойка ҳам. Дувойкои то заки фасон, материал ё вайрон намешавад. Просто духтаронаи лове. То размери чанд гуфтед ё лове ё? Стандарт. Стандарт то 52 пуша метавонед ки айна бологи ё ҳамаш 200 сомон. Ай қатори борора мерем ё 200 сомон нархшон. Чизои фасонан, основной чизе ки мо шумо дар реклама мекунем ки мегем совет метем бигирем. Анами тройко ҳам, инаи дувойко ҳам. Дувойко ина ё 200 сомон қати тройко. Ана ё белмандо дувойка 250 сомон. Просто и материалша чи гуфтен ира? Белмандо, материалш белмандо будааст. Ҳовдам намедонам, ягон балошон намешам. Чизе ки ҳозир сангошон сваровски будай. боқи сарбаланду обод бошед. каде ки кадоми дар видео маъқул шуда бошад як лайк мона. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунем. худоҳафиз.